салом дӯстон, чанд бозии шаби гузашта мухлисонро ором гузошта натавонистанд, чунки ҷолиб ва диданӣ буданд. Пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи бузург ба рақобати дастаҳои Ливерпул ва Арсенал равон шуда буд. Дар Энфилд умеди қаҳрамонии дастаҳои зиёд бар бод рафта буд. Арсенал барои фатҳи қалъаи асосии Ливерпул омад. Бозӣ ба ҳамон тартиби оғоз шуд, ки Арсенал мехост. Барои пурратар шарҳ додан ин ва дигар бозиҳо як лаҳза вақтатонро мегирам. Хоҳиши ҳамешагии мо ҳамин ки ҳатман лайки қиматбои худро гузоред ва ба канал обуна шавед. ин барои пешравии кори мо кӯмак мекунад. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои марҳилаи якчорниҳои интизор аст. Интер ба меҳмонӣ Бенфика меравад. Манчестер Сити қувваи худро бо Бавария месанҷад. Милан бо Наполи во мехӯрад. Челси бо роҳбарии Лемпард кӯшиш мекунад, ки дар Реал мағлуб нашаванд. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Аз Англия шурӯъ мекунем ва аз бозии дуюми имшаб. Кристал Пелас дар сафар Лидсро бо ҳисоби калони 5-1 шикаст дод. Пелас пас аз иваз кардани сармураббӣ ба худ омадааст. Дар Олмон бозие ки диққати мухлисонро ҷалб карда буд, дидори дастаҳои Боруссия Мюнхен-Гладбах ва Волфсбург аст. Гладбахиҳо солҳои беҳтарини худро ба хотир оварда тавонистанд ду голи беҷавобро ба сама расонанд. Сармураббии ин тим пас аз бозӣ ишора кард, ки агар мо дар ҳамаи бозиҳо ҳамин тавр прессинг мекардем, айни замон барои зиноҳои болотарин бориза мебурдем. Дар Испания дербии Мадрид доир шуд. Райо Великано ҳам аз пойтахти Испания аст. Атлетико дар нимаи аввал ду гол зада ҳамлаҳоро кам намуд ва бештар ба хатти дифоъ таваҷҷӯҳ кард. То охир шогирдони Симеони ғалабаи худро нигоҳ доштанд. Дастаи Ал-Насри Роналду бар зидди Алфейха рақобат карда мусовӣ намуд. Бозӣ бе гол анҷом ёфт. Криштиано 90 дақиқа дар майдон буд, аммо голу ассист надошт. Пас аз ин дастаи Ал-Насри як зина пас рафта ба мавқеи дуввум фаромад. Дар бозии асосии ин даври англисӣ Арсенал дар 40 дақиқаи аввал умуман ба Ливерпул боз ҳам дар Энфилд имконияти ҷунбидан надод, вале голи Салол дар охири қисми аввал сценарияи дуюм таймро куллан иваз кард. Артета барои тарсиданаш ҷазо хӯрд. Ба схемаи се дифоъгари марказӣ гузаштан ва аз майдон берун кардани Эдегор бар зарари кор шуд. Ливерпул дар 45 дақиқаи дуюм дар сатҳи олитарин бозӣ кард. Ҳар қадар ки ҳуҷумҳои Ливерпул бештар шуданд, ҳамон қадар Арнолд дар хатти ҳамла хавфноктар буд. Дар голи дуввум паси ӯ сатҳи бозии олияш дар ҳамла ва сатҳи бозии хеле заифаш дар ҳимояро бар авло нишон дод. Фирмино собит кард, ки яке аз мушкилиҳои асосии Ливерпул дар мавсими ҷорӣ кам бозӣ кардани ӯст. Ливерпул инро медонад, вале роҳи ҳалли мушкилиро намеҷӯяд. ҳамлагаронро харид, вале онҳо бозингарони плани дигар ҳастанд ва ба Фирмино монанд не. Ливерпул метавонист ғалабаро ҳам бигирад, аммо сейфҳои Ремсдейл ба Арсенал як имтиёз туҳфа кард. Мухлисони Арсенал умеди онро доранд, ки ин сейфҳои қаҳрамонӣ ҳастанд. Тартиб додани дастаҳои беҳтарин дар таърихи футбол ба ҳар кас вобаста ба завқу хоҳиш ва фаҳмиши футболии ӯ вобаста аст. Аз схема интихоб шудаам бисёр чиз вобаста хоҳад буд. Дрим тимҳои хеле зиёд ҳастанд, ки дар онҳо бо сабаби интихоб шудани схемаҳои гуногун ба ин ва ё он бозингари бузург ҷо нарасидааст. Чат GPT як барномаи ҷадид аз рӯи фарзияи худ 11 бозингари беҳтаринро дар таърихи футбол пешниҳоди тарафдорони футбол кардааст. Онҳо барои тартиб додани ин Дрим тим схемаи 4-3-3-ро мавриди истифода қарор доданд. Беҳтарин бозингарони тамоми давру замон аз рӯи версияи Чат GPT инҳо ҳастанд. Дарвозабон Ҷайлоиҷи Буфон интихоб шудааст. Галкипери достони итолиёвӣ то ҳол ҳам карьерашро идома дода истодааст. Айни замон ӯ дар Парма аст. Дар хатти дифоъи марказ ду бозингари афсонавӣ интихоб шуданд: Франс Бекенберг ва Франко Барези. Бекенберг бо гузашти вақт намояндаи беҳтарини мавқеи гумшуда либеро гардид, вале ин ҷо ӯ дифоъгари марказӣ интихоб шудааст. Барези дар даврони тиллоии Милан сутуни устувор дар хатти дифоъ буд. Дар канори чапи хатти дифоъ Пауло Малдини интихоб гардид. Дар канори рост бошад Кафу. Ду бозингари дастони Милан ва мунтахабҳои Италияву Бразилия, ки бозии дифоъгарони канориро ба сатҳи нав бароварданд. Сегонаи хатти нимҳимоя аз Зидан, Кройф ва Марадона иборат аст. Аз насли футболи муосир дар ҳуҷум ду нафар интихоб шуданд: Роналдо дар канори чапи хатти ҳамла ва Месси дар канори рост. Ҳеҷ кас ба мавқеи онҳо шубҳа надорад. ҳамлагари марказии ин даста Пеле интихоб шудааст. Аз ин ҳайят танҳо метавон ҳаловат бурд, вале бар ҳар ҳол ба фикри шумо ки ин ҷо зиёдатӣ асту ки намерасад? Андешаи шуморо дар комментария интизорем.
Карим Бензема метавонад дар чемпионати Арабистони Саудӣ рақиби Криштиану Роналдо шавад. Ал-Ҳилол аллакай корро дар ин самт шурӯъ намуд. Айни замон дар Реал Мадрид дар хати ҳуҷум ба бозии Карим ягон кас на дар роҳбарият ва на дар байни мухлисон шубҳа надоранд. Ва аммо то кай Бензема метавонад дар чунин сатҳ бозӣ кунад? Ҳамагон мушоҳида карда истоданд, ки мавсим ба мавсим Бензема бо сабаби осеб камтар ба майдон омада истодааст. Дар мавсими ҷорӣ ҷароҳатҳои бардоштаи Бензема ба маротиб бештар аз осебҳои мавсими гузаштаи ӯ буданд. Бо сабаби онҳо Бензема дар бозиҳо ширкат накард. Пас он барқарор шуд ва айни замон дар сатҳи олӣ бозӣ дорад. Хетрик дар Камп Nou тасдиқи ҳамин гуфтаҳо аст. Новобаста ба ҳама ин суханҳо, Реал дар бозор ҳамлагари нави марказиро ҷустуҷӯ дорад. Умед бастан ба Бензема дар мавсими навбатӣ дар нақшаҳои мадридиён нест. То одаме ки Бензема дар ҳамин сатҳ бозӣ мекунад, ӯ дар назди роҳбарияти Реал қадру манзала дорад. Ва аммо пас аз он ки натиҷа ва омори ҳамлагари фаронсавӣ паст шуданд мегиранд, мадридиё бемушкилӣ ӯро иваз хоҳанд кард. Ал-Ҳилол мехоҳад Бенземаро яке аз бозингарони гаронарзиш намояд. Дастаи арабӣ дар ҳамин тобистон ҳамлагари фаронсавиро ба сафи худ ҷалб карда нест. Карим ин тобистон агенти озод намешавад. Барои ҳамин агар Мадрид ба хулосаи фурӯхтани ӯ ояд, пас ба хазинаи Реал ҳам маблағи калон ворид мешавад. Аммо масъалаи дигар ин аст, ки шояд ҳатто дар сурати фурӯши Бензема ӯ дар Аврупо карьерашро идома диҳад. Лион аз Фаронса дар доғи Бензема ҳастанд. Ҳамчунин дар Англия чандин дастгоҳ мехоҳанд бо Бензема шартнома ба имзо расонанд. Аз ин рӯ метавон гуфт, ки дастаи Ал-Ҳилол барои ба мақсади худ расидан бояд кӯшиши хеле зиёд кунад. Онҳо дар ин масъала рақибони ҷиддӣ аз Аврупо ва ҳатто аз Амрико ҳам доранд. Дар ҳамин ҳол Флорентино Перес айни замон ба як масъала таваҷҷӯҳ дорад. Фикру хаёли ӯро бозии намоишӣ бо иштироки Криштиану Роналдо ором намегузорад. Ӯ мехоҳад дар Сантьяго Бернабеу як бозии монанд ба шоу ташкил намояд. Тибқи хабарҳои расида аз расонаҳои кишвари Арабистони Саудӣ, президенти дастаи Реал дар ҳамин шаб рӯз бо менеҷерҳои дастаи Ал-Наср барои доир кардани чунин бозӣ гуфтушунид анҷом дода истодааст. Ал-Наср бо эҳтимоли зиёд чунин пешниҳодро қабул мекунад. Онҳо чунин шабҳое ки салют зада мешавад хеле дӯст медоранд. Бозии дастаи якҷояи Ал-Наср ва Ал-Ҳилол бар зидди ПСЖ яке аз чунин рақобатҳо буд. Онро дастаҳои арабӣ ташкил карданд ва медонанд, ки чунин бозиҳо даромади хуб ҳам дорад. ПСЖ аз он бозӣ 11 миллион фоида дид. Реал маблағи бештарро ҳадаф қарор додааст. Дар чунин бозӣ сарпарастонро пайдо кардан мушкил нест. Мушкилтар аз он розӣ кардани дастаи арабӣ аст. Барои чунин бозӣ бояд як воқеаи бузурге бошад. Перес онро аллакай медонад. Президенти Реал ин шоуро мехоҳад ба хотири кушода шудани Сантьяго Бернабеу нав ташкил кунад. чеҳраи асосӣ дар он Криштиану Роналдо хоҳад буд. Чунин бозӣ бо ҷамъ шудани ҳазорон мухлис дар Бернабеу яке аз нуқтаҳои баландтарини карьераи бузурги Роналдо хоҳад буд. Перес нақша дорад, ки Роналдоро дар ин бозӣ ҳамчун футболбози ду даста истифода намояд. Яъне дар як қисми бозӣ Криш ҳамчун бозингари Реал Мадрид ва дар нимаи дигар ҳамчун футболбози Ал-Наср бозӣ кунад. Ба ҳамин тамом бояд дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.